Ассалому алайкум бародару, салом ба ҳамаи ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям бародарони азиз. Дар ин навор якчанд мошинҳои гуфтагӣ шуморо омода кардаем. бовар дорем ки барои якуяк шуморо маъқул мешавад ва хоҳиш мекунем ки он нафароне ки бори аввал дар канали мо ҳастанд дар канал обуна шавен ва яктаи лайка бигзорен. Ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат бошед. Mercedes E-Class bardarı xubinakta ҳолати хубиш тамошо кунем. 2011 сол авиоми севимин қати бензини холи уҷат тайновкаш ҳам ҳаст 4 табаллон нав касоида ки маъқул мешаванд номри акара меонам занг қайтон муомилаи хуба мекунам. оз як салон шумо мегирам. кӯҷни салон чухоло ҳамаш наван. Дарои электропакет мултирулам дора, автомат, печка, кондиционер ҳамаш кор мекуна, лукам дора. ҳай бо хутуна мебинен олачо. нақша чанд гуфти рака? 200,000 бо муомилаам дора. номро то мегӯ ака? 97 номро акара мемонам касоида ки маъқул мешава занг бизани қайтон муомилаи хубам мекуна. ҳолаташ беҳтарин аст. ҳай бо хутуна мебинем дар камера. Mercedes сечка бародару 98 сол фулиш Америка тамошо кунед. Коробкаш автомат, объёми диққатӣ, кондиционериш кор мекуна, багреф сидени ҳам дора, автопилот, климат контрол, кӯҷни салон ҳамаш ҳаст. Сидениҳо лифтам дора, 4 дарам электропакет, балону ҳам наванд. оз як салон шумо мегирам тамошо кунед. кӯҷни салон чухолоша тамошо кунед. чӣ қадар чухолои тозаи хушрӯ 256,000 пробег дора, автомат, ҳамаи наворотоша гап задим, лукам дора. хай бо хутуна мебинед олата. Не ака 78-аш мега ака. 78 ҳами ҷаби соҳибиш рафт. 78 میگه خود 80 میگی؟ خیلی 78 روز من номро якара меонам занг бизани қайтон муомила мекуна. номрош 988 20 20 65. ҳаштодаш мега 78-аш мега. ҳамин сечкои тайвен авеса бисёр бародаро хоҳиш кардидан. бо хоҳиши ҳамин бародаро тамошо кунед. ҳолати хуб шад. Lexus RX 350 бародару Америкаш тамошо кунед. 2008 солай авиоми семним қати касоида ки маъқул мешаванд номрои ака ҳастай занг зани қайтон муомилаи хуба мекунанд. 4 дар электропакет кондиционер кор мекунад, абаргреф дора,
балоно 4 та нав автопилот ҳамаш ҳаст. Оз як салон шо мегирам. Кожни салон дар электропакет обогрев мультирул автомат печка кондиционер ҳамаш кор мекунад, лук ҳам дора. ҳолати хуб шавардарод. нақша 165,000 мега бо мобилаам дора. номра якара мемонам занг зани қайтон мобилаи хуба мекуна. номра яка 988 20 20 65. бензини холӣ ака. бензини холӣ вагониш. номраш 900 номраи мегафонш ҳам мегум касода ки мегафонш дар курай 002 20 20 65. бисёри бародаро ҳамин рексо 350 хоҳиш кардидам. хоҳиши ҳама ҳуҷҷат тайноткан дора. хундай саната бародаро хоб наякта ҳолати хубаш тамошо кунед. 2012 сол объёми диққати гази холи 4 табанон нав ҳуҷҷат тайновка дора ка. ҳуҷҷат тайновкаш ҳам 8 моҳ дига оз як салон шо мегирам тамошо кунед. касоида ки мақбул мешаванд номра якам ҳаст. чихоло ҳамаш наванд. оз як ай пеш ҳам мегирам. дар электропакет мультирул ҳам ҳаст, автомат ҳамаи навортош кор мекунад. печка кондиционер ҳамаш ҳаст. оз як ай пеш ҳам мегирам. нақша чанд гуфти байрака? 79,000 охираш. занг зани қайтон муомила хуба мекунад. номро тамегӯяд. номро яка 112 77 66 77. номро яка 112 77 66 77. занг зани қайтон муомила хуба мекунад. бисёри бародарода ҳамин санато дар кор буд. хобина ка ҳолати хуби хубаш. сасяни хуб шавад. чорта балон нав. як капу чамак. мотор тамошо кунем бародаро. мотори турки. такмиятрам нав. Toyota Camry бародаро. Camry д тамошо кунем. X-li Amerika объёми диққати 2011 сола. кожни салонаи 4 дал электропакет ҳай кондиционер кор мекунад, обогрев сидени, борд компютер, климат контрол, автопилот, мультирул ҳамаш ҳаста. оз як салон шо мегирам тамошо кунед. балоно 4 та нав свет сафед. ин даро шави клитош неста? кожни салон электропакет, обогрев, мультирул ҳамаи навортош кор мекунад. автомат, печка ҳамаш ҳаст. лук ҳам дора бародаро. ҳай бо хутона мебинед бача.
نقشه چند میگه رکا نقشه نقشه 140,000 با معامله دوران اورا کرمی اونم زنگ زنه خاطون معامله با مکنه های بختون هم میبینیم بچه نمره اکا 002 20 20 65 همون شد نیم کسی را که دیده رفتور بود های نوستوش